салом мегӯем барои он нафароне ки ин лаҳза бо мо пайвастанд ва моро тариқи шабакаи дӯстдоштании Баҳористон тамошо карда истоданд. Айни замон мо қарор дорем дар Китобхонаи Миллии Тоҷикистон ва чуноне ки медонем таи чанд рӯзи охир аст ки даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст баргузор гардида истодааст. Айни замон мо суҳбате хоҳем дошт бо яке аз иштирокчиёни озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст ва ин лаҳза аз эшон хоҳиш мекунем ки худро барои мо ва бинанда шинос намояд. Рафиева Меҳрона ҳастам. Хонандаи синфи 11-уми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 ба номи Исмоили Сомонӣ, ноҳияи Файзобод. Ҳамчунин иштирокчии чандкаратаи озмуни ҷумҳуриявии бо нуфузи фуруғи субҳи доноӣ китоб аст мебошам. Меҳрона соли чандум аст ки дар ин озмун иштирок мекунед? таи 3 сол аст ки дар озмуни мазкур ба ҷиддияти хуб меоям ва иштирок мекунам. дар солҳои якум ва дуюм то чандум давр рафта расидед? То ба даври минтақавӣ расидам ва 2 сол шуд ки ман ба даври ҷумҳуриявӣ меоям. аз рӯи кадом номинатсия баромад мекунед? аз рӯи номинатсияи адабиёти кӯдакону наврасон осори шифоҳӣ. барои чӣ маҳз ҳамин номинатсияро интихоб намудед, дар ҳоле ки номинатсияҳо дар ин озмун зиёд ҳастанд? бале ин ҳам дуруст, вале вақте ки аз соли аввал ман дар номинатсияи мазкур иштирок намудам, хостам ки дар солҳои минбаъда мукаммалтар бо тайёрии ҷиддӣ ба озмун ҳозир шавам. хуб, ҳангоме ки шумо бо низомномаи озмун дар соли аввал шинос гардидед, шумо ба китобхонӣ аллакай машғул будед ва шумо вақте ки низомномаро дидед, аллакай чӣ қадари низомномаро аз худ карда будед? вақте ки низомномаи озмунро ба мо пешниҳод намуданд, аз рӯи рӯйхати тавсияшуда ман аллакай тайёр будам ва мехостам ки дар озмуни мазкур бо тайёрии ҷиддӣ равам. аз падару модарам хоҳиш кардам ки ба ман муаллими муносибро ёбанд, то ман ба ин озмун иштирок намоям. муаллимаи ман ва устодони ман ба ман ёрӣ расоданд, то ман дар ин озмун то ба ин давр омада расам. ин лаҳза метавонед ки барои мо як ғазали дӯстдоштаи хешро қироат кунед? бале. аз Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ. чун теғ ба даст орӣ, мардум натавон кушт. наздики худованд бадӣ нест фаромӯшт. ин теғ на аз баҳри ситамгорон карданд, ангур на аз баҳри набид аст ба чархушт. исо ба раҳе дид яке кушта фитода, ҳайрон шуду бигзошт ба дандон сари ангушт. гуфто ки киро куштӣ, то кушта шудӣ зор, то боз ки ӯро бикушад он ки туро кушт. ангушт накун ранҷа ба дар кӯфтани кас, то кас накунад ранҷа ба дар кӯфтанад мушт. ду мисраи охири ҳамин ғазалро метавонед барои мо шарҳ диҳед? гуфтааст ки ангушт макун ранҷа ба дар кӯфтани кас, то кас накунад ранҷа ба дар кӯфтанад мушт. устод дар ин мисраи шеърӣ гуфтааст ки ба касе ки бадӣ кардӣ, он бадӣ рӯзе ба ту бармегардад ва дари хонаи туро низ мекӯбад. ташаккури зиёд аз ин бармеояд ки бо устодон зиёд кор кардаед ва ҳастанд дар байни он ашъоре ки шумо аз худ мекунед аз шоирони гуногун ғазалҳои нофаҳмо. дар ҳоле ки ғазалҳо барои шумо нофаҳмоанд, ба ки муроҷиат мекунед ва чӣ гуна маънии онҳоро сарфаҳм меравед? бале, дар ғазалҳо бисёр мушкилиҳо дида мешавад. аз ин рӯ ман бо устодонам бисёр кор мекунам ва барои фаҳмишу мазмуни онро дарк кардан аз муаллимонам ёрӣ талаб мекунам. аз адибони бачагона киҳоро медонед? аз адибони бачагона Мирсаид Миршакар, Убайд Раҷаб, Мавҷуда Ҳакимова, Латофат Кенҷаева, Гулрухсор Сафиева. аз ҳамин адибони номбар кардаатон кадомеаш ба шумо бисёртар писанд аст? Мирсаид Миршакар. барои чӣ? барои он ки шеърҳои бачагона доранд ва мувофиқи низомнома талаботи озмун ин кас оварда шудаанд ва ман бисёртар аз онҳо аз бар мекунам. чӣ қадар шеър, чистон, тезгӯяк, рӯбоӣ аз худ кардед? зиёда аз 250 адад асари бачагонаро аз худ намудам, 120 адад ғазал аз шоирони классики тоҷик, 220 адад афсонаҳои гуногун, 50 адад ҳикоя, 10 адад ривоят ва шеърҳо бошанд, 300 ададро дар бар мегиранд. ин лаҳза метавонед барои мо якчанд зарбулмасалро пешниҳод кунед? бале. тир аз камон чӯ рафт наояд ба шаст боз, биҳишт зери пои модарон аст. تعریف خود کردن پنبه خواهیدن است.
эҳтиёт ними ҳаёт, забон донӣ, ҷаҳон донӣ. На мурбузакам баҳор мешавад. яъне Меҳрона, шумо ҳоло дар назди доварон баромад накардед дар ин давр. эҳсосоти шумо чӣ гуна аст? Дар даврҳои аввал ва дуюм ман хеле ҳарос доштам, ки дар озмун чӣ хел мегузарад, кӣ ҷо мегирад. Дар даври ҳоло ки иштирок мекунам, он қадар тарсу ҳаросе надорам, барои он ки ин омадани худ ба даври ҷумҳуриявӣ худ як фахру худ як бурдборӣ аст. Ташаккури зиёд. Яъне имрӯз шумо аз худ боварӣ доред ва бо тайёрии ҷиддӣ омадаед, ҳамин тавр? Бале, ман имсол бояд як ҷоро соҳиб шавам, барои он ки ман таи 3 сол аст ба даври ҷумҳуриявӣ меоям ва боварӣ дорам ки як ҷойро сазовор мебошам. Вале имрӯз шумо бояд ба ду рӯйдоде ки дар ҳаёти шумо ба воқеият табдил меёбад, шумо бояд тайёр бошед. Ба ду рӯйдод тайёр бошед. Якеаш барои ғолибият, якеаш барои мағлубият. Бале, омода ҳастам. Мабодо агар мағлуб шавед чӣ? мағлуб шудан ин шиёри мо нест, аммо кӯшиш мекунам ки ғолибиятро ба даст орам. чуноне ки шумо қайд кардед, то ба даври ҷумҳуриявӣ омадан худ ин як ғолибият аст ва шумо чӣ қадар бо иродаи мустаҳкам ва бо тайёрии ҷиддӣ омадед ки як ҷуръати хосе дар вуҷуди шумо аст ки то имрӯз дар озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи доноӣ китоб аст, 3 сол мешавад ки иштирок мекунед ва биёед дар фарҷоми суҳбат як ғазалро барои мо қироат мекунед ва бо ҳамин суҳбати мо ба охир мерасад. Салоҳиддини Садриддин, тути сухан бар ту дао, бо тут меҳмонат кунам. Эй ҷони ман ҳар рӯзо аз тут мастонат кунам. Чодар ба даст аз шохаҳо то шохи дигар меравем, бо ларзу ларзи шохаҳо як лаҳза шодонат кунам. Тут неъмати раҳмон бувад, ҳам бар масал чун нон бувад. Меҳмоннавозият ба ҷон аз тути хатлонат кунам. Шаҳтут бихӯр, балхӣ бихӯр, тути сафед ошат шавад. Марвориду тути сиёҳ савғои меҳмонат кунам. Тут аст дармони бадан, мехӯрд эй меҳмони ман. дарде ки дорӣ дар бадан, бо тут дармонат кунам. ташаккури зиёд Меҳрона барои як суҳбати хело ҳам самимӣ ва орзу менамоем ки дар даври ҷумҳуриявӣ, озмуни ҷумҳуриявӣ, фуруғи субҳи доноӣ китоб аст, шуморо дар қуллаи зафар бубинем. Ташаккури зиёд. бинандагони азиз, чанд лаҳзаи ҳамсуҳбати мо буданд Рафиева Меҳрона. Агар хоҳед ки бо ҳамсуҳбатони дигари мо аз наздик шинос шавед, пас дар идома моро ҳамраҳӣ намоед. суҳбатҳои мо то ҳанӯз идома доранд.